салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк кунед. мо бошад беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. расман дӯстон, шартнома ба имзо расид. хабари хуш барои дӯстдорон ва мухлисони ММА. Нурулло Алиев дар муҳорибае ки дер боз интизораш будем бо Кирилл Крюков шартнома баст. муҳориба 17 сентябр дар турнире ки якҷоягии AMC Fight Night бо Eagle FC ба хотири ёддошти Абдулманап Нурмагомедов, падари чемпиони UFC Ҳабиб Нурмагомедов мегузарад, барпо мешавад. мо бошад ба варзишгари тоҷик Нурулло Алиев муваффақиятро таманно дорем. ҳатман фикртонро дар комментария нависед ки кадоме аз онҳо ғолиб мешавад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.